машҳур байни тухикон то заву зодаву зебо замини бехазон чашмаи наврӯзиву оби фаровонаш накун пишканона ташнагиро хоку дармонаш накун гуфсори файз борур розборонаш чӣ хуш сарнавишту обрулву сабзазоронаш чӣ хуш чор фаслаш нав ба бору файзи давронаш сафо лангали гирдак сафедарак бувад оли дава чун пиёздоругари каш фахри ҷони мо бувад нали пасту ишпинда бахту шони мо бувад нуви паллохона шилха дар нафасҳои ману ту эй бародар ишкринҷо дар ҳавасҳои ману ту олимони намдору мардумони тозанеру бо ҷасорат бо садоқат зиндагиро нури харсму номи гажне точи васлат точи умри басолат сафае аз пайки мано аз баҳори бори солат деҳи ман бо номи худ машҳур байни тоҷикон тозаву зодаву зебо замини бехазон чашмаи наврӯзиву оби фаровонаш накун пишканона ташнагиро хоку дармонаш накун гуфсори файз борур розгоронаш ти хуш сарнавишту обруву сабзазоронаш ти хуш чор фаслаш нав борору файзи давронаш сафо лангали гирдак сафедорак бувад оли даво чун пиёздоругари каш фахри ҷони мо бувад нали пасту ишпинда бахту шони мо бувад клони паллохона шилха дар нафаслои ману ту эй бародар ишкинҷно дар ҳаваслои ману ту олимони намдору мардумони тозанеру бо ҷасорат бо садоқат зиндагиро нури харсу номи гажне точи васлат точи умри басолат сафае аз пайки мано аз баҳори бори солат